дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мулоқоти ваколатдори ҳуқуқи инсон дар тоҷикистон бо нозирони созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо дар арафаи интихобот. табибони оилавӣ дар вилояти суғд вазифадор шуданд ки беморонро сари вақт табобат намоянд. ошиқӣ, оила, орион, офарин ширкати панҷуми мобилии тоҷикистон ба кор шурӯъ кард. эрон дар муноқиша миёни озарбойҷон ва арманистон рафтори одилона дорад. маълум шуд жейнбеков дар куҷост. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Атамуллоева. салом. умед бобозода ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар тоҷикистон бо ҳайати нозирони дафтари ниҳодҳои демократӣ ва ҳуқуқи инсони созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо Михаэла Сивич ва Марианна Скопа ки барои назорати ҷараёни интихоботи президентӣ ба тоҷикистон омаданд мулоқот намуд. иттилоъ додааст Амид Ховар. гуфта шудааст ки дар мулоқот масоили фаъолияти мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар раванди ташкил ва баргузории интихоботи президентӣ ки санаи 11 октябри соли равон баргузор мекардад мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. умед бобозода зимни мулоқот қайд намудааст ки роҳбарон ва кормандони мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар раванди ташкил ва баргузории интихобот фаъолона иштирок намуда ҳолати омодагии ҳавзаҳо ва участкаҳои интихоботӣ дар баъзе шаҳру ноҳияҳоро мониторинг намуданд. ҳамчунин барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ ва қабули муроҷиатҳои шахсони воқеию ҳуқуқӣ тадбирҳои дахлдор андешида шуданд, зикр кардааст ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон. инчунин дар ин дидор оид ба раванди тарғиботи номзадҳо ба мансаби президенти тоҷикистон мулоқот бо интихобкунандагон баромад дар васоити ахбори омма баҳои баланд дода шуда ҷонибҳо изҳори умедворӣ карданд ки интихоботи президенти тоҷикистон дар фазои озод, шаффоф, демократӣ ва бо иштироки васеи интихобкунандагон баргузор мекардад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд хабар доданд ки барои пурзӯр намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии бемории сироятии коронавирус ҷаласаи навбатии ситоди вилоятӣ баргузор гардид. бинобар иттилои дафтари матбуоти мақомоти вилоят дар ситоди вилоятӣ Раҷаббой Аҳмадзода раиси вилояти суғд, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат Самареддин Ализода, муовинони раиси вилоят, роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, раисони шаҳру ноҳияҳо, масъулини соҳаи тандурустӣ, олимони соҳаи тиб Алишер Мухторов ва Эркин Раҳмонов иштирок доштанд. дар ҷаласаи ситоди вилоятӣ мақомот таъкид доштааст ки новобаста аз чораандешиҳо бархе аз шаҳрвандон қоидаҳои беҳдоштиро риоя накарда бидуни ниқобҳои муҳофизатӣ гашту гузор менамоянд. ин ҳолат боиси нигаронӣ буда бояд ҳар як нафар барои ҳифзи саломатии худу атрофиён масъулияти бештар эҳсос намояд. дар натиҷаи таҳлилҳо муайян гардид ки бархе аз сокинон нисбати саломатии худ бепарво буда ҳолатҳои риоя нашудани фосила, надоштани ниқобҳои тиббӣ дар кӯчаву хиёбонҳо, бозору марказҳои савдо ба қайд гирифта шудааст. раиси вилоят бори дигар ба масъулини ниҳодҳои марбута барои пурзӯр намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ супоришҳо дода таъкид кард ки корҳои безараргардонӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ тақвият бахшида шавад. дар ин замина табибони оилавӣ низ вазифадор гардиданд ки назоратро дар маҳал пурзӯр намуда нафарони беморро сари вақт ба табобат фаро гиранд. муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат Самареддин Ализода бо таҳлили вазъи мавҷуда иброз дошт ки масъулин бояд дар ҳамбастагӣ фаъолият намуда масъулияти бештар эҳсос намоянд. О-Мобайл ширкати панҷуми мобилии Тоҷикистон вориди бозори мухобиротии ҷумҳурӣ шуд. дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон кормандони ширкат иттилоъ доданд ки ҳоло ба таври озмоишӣ корро бароҳ монданд ва қарор аст охири моҳи равон расман ба фаъолият оғоз бахшанд. ба ин манзур танҳо маркази хидматрасонии худро дар шаҳри Душанбе боз намудем ва аввалин шумораҳоро манзури муштариён мекунем, гуфтанд аз ширкат. рақамҳои нуқраву тиллоӣ аз 80 то 2000 сомонӣ арзиш дорад, аммо бино ба аксие ки ширкат роҳандозӣ кардааст, рақамҳои оддӣ ройгон дода мешаванд. бино ба иттилои ширкат, О-Мобайл аз се тарофа Офарин, Ошиқӣ, Оила ва Орион дар навбати нахуст аввалиро ба муштариён пешниҳод кардааст.
раис ҷумҳурии озарбойҷон мавзеъгирии эронро дар муноқиша миёни кишвараш ва арманистон одилона донист. илҳом алиев дар гуфтугӯ бо шабакаи телевизионии CNN турк гуфт ки мақомҳои расмии эрон бар ҳаққи озарбойҷон таъкид доранд, иттилоъ додааст радиои Садои Хӯросон. раис ҷумҳурии озарбойҷон афзуд ки мақомҳои эрон дар баёнияҳои ахири худ дар робита бо муноқишаи Қаробоғ гуфтанд ки бояд тамомияти арзии кишварҳо муҳтарам шинохта шавад ва оворагони ҷангӣ ба хонаи худ баргарданд ки он низ мавзеи одилона аст. ёдорас мешавем ки бомдоди 27 сентябр даргирии миёни низомиёни Арманистон ва Озарбойҷон бар сари минтақаи Қаробоғ дар марзҳои муштараки ду кишвар аз сар гирифта шуд. маълум шуд президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков феълан дар куҷо қарор дорад. ӯ аз Қирғизистон берун нашудааст. президенти Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков дар шаҳри Бишкек қарор дорад, хабар медиҳад котиботи президент. қайд мешавад ки феълан роҳбари қирғиз бо ҳамаи нерӯҳои сиёсӣ барои ба роҳи қонунӣ баргардонидани вазъ дар гуфту шунидаст. пештар хабар дода шуд ки президенти Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков ва сарвазир Кубатбек Боронов пас аз бетартибиҳо ки дар пайи интихоботи парлумонӣ сар зад дар маҳзари ом дида нашудаанд. муовини шӯрои амнияти Қирғизистон Омурбек Суванъалиев тасдиқ кард ки ҷойгоҳи Жээнбеков ва Боронов маълум нест. ба гуфтаи ӯ ба мақсади амният қарор шуд ҳамаи марзҳо баста шавад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо таъби хушуболидаро хоҳонем. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.